савораи дучарха сайёҳат намудан эҳсосоти ғайриоддиро дорост. имрӯз аз ин фурсат истифода бурда роҷеъ ба қоида ва талаботҳои дучархаронӣ дар давлатҳои мутараққӣ назар меафканем. роҳи алоҳидаи дучархаҳост, ки дорои чароғаки роҳгузар, аломату ифодаҳост ва қоидаи ҳаракат айнан ба мисли мошинҳост. бартарияти ҳаракатро дорост, лекин пиёдагар аз ҳама болост. пеш аз савор шудан ҳатман тоскуло ва болопӯши инъикоскунандаи равшаниро ба бар намуд. дар ҷойҳое ки роҳи дучарха вуҷуд надоранд ё ба итмом мерасанд, бо роҳи мошингузар ҳаракат кардан лозим аст, на ин ки пиёдагард, вагарна ҷаримабандӣ мешавед. ҳангоми убури роҳи пиёдагард, ки барои дучархаҳо пешбинида шудааст, ҳатман аз курсии дучарха фаромада бо пои равон мегузарем. пеш аз иҷрои манёвр дастро ба самти гардиш мебардорем, то ин ки шахсони дар пасманзар бударо аз амали худ ҳушдор созем. аз сайёҳати якчандсоата дар дучарха ҳар он хотироту эҳсосоте гирифтам, ин фаромӯшнашаванда аст. як насими фораме ба машоми шумо мерасад. ба дил худ ҷой метавонед ташриф оред. дар дил худ ҷой метавонед таваққуф кунед, тановули ғизо кунед ва мағоза дароед ва дилхо манзараҳоро аз назар гузаронед. ин бениҳоят фаромӯшнашаванда аст.